салом дӯстони азиз, имрӯз 25 январ, ҳавои мо боронӣ аст. Субҳ аст. Ман дар ин субҳи босафо омлет бо картошка пухтам. Дар олмон бештар картошкаро истифода мебаранд. Ин омлети олмонӣ мебошад ва бисёр ҳам бомазза аст. акнун сар мекунем ки чӣ тавр онро пухтан лозим аст. Бо мо бошед то охири ролик. дӯстони азиз, барои он ки мо омлети немисиро оғоз кунем, пеш аз ҳама барои мо картошка метавонед ду картошкаи калон гиред. Ин картошкаҳо картошкаи хурд буданд. Барои мин ман 3-6 гирифтам. Ду помидор аз рӯи таби шумо. Ман помидорро дӯст медорам. пиёзи сабз метавонед гашнич ягон кабуди дигар гиред. 2 дона тухм ё 1 дона 3 дона худатон медонед. ҳатман намак, мурч. баъзеҳо мурч намедозанд. акнун бо мо бошед. аввал картошкаро аз тёрка мегузаронем дӯстони азиз ва пас аз тёрка гузарондан ҳатман чанд бор бо об мешӯем, оби хунук ки крахмалаш равад. дӯстони азиз, мо картошкаро аз тёрка гузарондем, хуб шуштем ки крахмалаш равад. акнун картошкаро дар сковородка каме рӯған рехта мепазем, мисли бринчик тунук мекунем. дар равған мо картошкаро тунук карда мерезем. бояд тунукш кунем, нигоҳ кунем. ин мардуми олмон бисёртар ҳамаи хӯрокҳошон картошка аст. хӯроки дуюми инҳо картошка ҳисоб мешавад. бисёр ҳам дӯст медоранд. ҳозир картошкаро тунук мекунем. дӯстони азиз, картошкаро тунук мекунем. аз ёд набароред, дар алови мутааddил баланд не ва ин пухтан мегирад. мо акнун тухмро тайёр мекунем. дӯстони азиз, акнун дар як косача тухмро, помидорро реза карда, пиёзи сабзро, намак, мурчро омехта тайёр мекунем. дӯстони азиз, заправкаи мо, яъне ки тухми мо тайёр шуд бо помидор, бо пиёзи сабз, бо намак, бо мурч. акнун болои картошкаи пухта истода инро тунук мерезем. азиз, мо тухмро рехтем ва тунук кардем болои картошкаи пухта истода ва акнун даҳони сковородкаро пӯшида 5 дақиқа нигоҳ медорем. дӯстони азиз, омлети мо тайёр шуд. бисёр ҳам бомазза аст. фарзандони шумо инро бисёр ҳам хушрӯй мехӯранд. якбор пазир мебинед. ба ҳамаи шумо дар ин субҳи босафо рӯзи истироҳат аст. истироҳати бофароғат таманно дорам. бо мо бошед. дар канали мо тамоми мавзӯъҳои муҳим ва ҷойҳои таърихии Германия баррасӣ мешаванд. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон.